додгоҳи олии тоҷикистон Парвиз Давлатов, як мақомотдори баландпояи ширкати Мегафон ва фарзанди Давлаталӣ Давлатзода, муовини собиқи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистонро ба 8 соли зиндон маҳкум кардааст, вале бино бар асоси қонуни Авф ҳукми ӯро то 5 солу 4 моҳи зиндон поин овардааст. Хабаргузории Азия Плюс ва пойгоҳи хабарии Ёртиҷӣ бо истинод бо наздикони маҳкумшуда хабар доданд, ки додгоҳи олӣ ҳукми Парвиз Давлатовро шоми 14 декабр эълон кардааст. Парвиз Давлатов тавре қаблан Додчистони кулли Тоҷикистон хабар дод ба азобу уқубат айбдор мешуд, вале ҳоло гуфта мешавад, ки додгоҳ ӯро ҳамчунин ба бисёрзанӣ ва расонидан ба ҳолати худкушӣ айбдор донистааст. муҳокимаи парвандаи Азиза Давлатова, ҳамсари аввали Парвиз Давлатов ва гумонбаршавандаи асосӣ дар азобу уқубати маъшуқаи шавҳараш Мадина Маҳмадҷонова дар додгоҳи олӣ ҳанӯз идома дорад. ёдовар мешавем, ки қазияи Мадина Муҳаммаҷонова, ки беш аз 2 моҳ боз дар кома аст, яке аз парвандаҳои пурсарусадоҳо дар як соли охир ба шумор меравад, ки ба он раисҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллӣ ва шаҳрдории Душанбе Рустами Эмомалӣ таваҷҷӯҳ намуданд. Мадина Муҳаммаҷонова 25 августи соли равон ғайб зада баъди 14 соат бо ҷароҳатҳои вазнин ба бемористон интиқол ёфт. Физикон мегӯянд, эҳтимол ӯро нафасгир карданд ва аз нарасидани ҳаво мағзи сараш осеб дидааст.